ассалому алайкум дӯстон, хуш омадед ба шабакаи мо. Дар ин навор барои шумо тозатарин ва муҳимтарин хабарҳоро аз ҷаҳони ММО омода кардем. Барои ҳамин наворро то охир тамошо кунед. Дӯстон, агар ба шумо ё шиносои шумо гузаштани граница дар кор бошад, пас мо ба шумо дӯстони худ Акай Умед ва Акай Ғуломро тавсия медиҳем. Ин дӯстони мо аллакай тӯли чанд сол мешавад ки дар хизмати мардуманд ва дар ин соҳа таҷрибаи калон доранд. Шуморо шофёрҳои таҷрибадор бо мошинҳои худ бароҳат ба граница бурда меоранд. Барои ҳамин худи ҳозир ба номерҳои дар рӯи экран буда занг занед ва бо ин дӯстони мо граница гузашта ҳуҷҷатҳои худро хуб кунед. Роҳи сафед. Комментатори машҳури UFC Ҷо Роган гуфт ки барои чӣ Ҳамзат Чимаев зидди рақибони худ чунин бартарии калон дорад. Биёед суханҳои Роганро гӯш мекунем. Ҳамзат зидди ҷанговароне бартарӣ дорад ки гӯштини хуб надоранд ва онҳо гӯштингир нестанд. Ягона рақибе ки греплинги сатҳи баланд дошт ки ба Ҳамзат Чимаев проблема сохта тавонист Камару Усман буд. Усман муҳорибаро дар муддати кӯтоҳ дар вазни миёна қабул кард ва сеюм раундро гирифт. Ин муҳорибаи хеле шавқовар мешуд агар муҳорибаи 5 раунда мешуд ва агар ки Камару Усман лагери тамринӣ пурра медошт, гуфтааст Роган. Хотиррасон мекунем ки Камару Усман дар муддати кӯтоҳ муҳориба зидди Ҳамзат Чимаевро қабул карда бори аввал дар вазни миёна ҷангида буд ва ба Ҳамзат мушкилиҳо сохта тавонист. Лекин ба ин нигоҳ нокарда Чимаев бо қарори доваро ғалаба ба даст оварда буд. Акнун Ҳамзатро муҳориба зидди Шон Стрикланд интизор аст ки муҳорибаи онҳо аллакай саҳари 10 май дар турнири UFC 328 баргузор мегардад. Лекин пеш аз ин мо шуморо пресс-конференсия, маросими вазнкашӣ ва муҳорибаи рӯбарӯи онҳо интизор аст. Топови ҷангори вазни сабуки UFC Арман Царукян боварӣ дорад ки Ҷастин Гейҷи ҳатто бо осеб ба муҳориба зидди Илия Топурия мебарояд. Ҷастин Гейҷи кам вақт аз ҷангҳо даст мекашад. Бо ӯ чӣ коре ки рух надиҳад, ӯ ба муҳориба мебарояд. Ҳатто бо осеб Гейҷи ба он ҷо мебарояд, чунки барои ин муҳориба ӯ пули хеле калон кор мекунад. Лекин ҳеҷ гап не, ӯ медонад ки ин охирон муҳорибаҳояш аст. Ӯ пули калон кор мекунад ва аз ҷангҳо меравад. Ҳатто дар ҳолати мағлуб шудан низ ӯ пули калон ба даст меорад, гуфтааст Царукян. Ва дӯстон, аз рӯи суханҳои журналисти машҳур Ариел Хиливани, UFC нақша доранд ки дар ҳафтаи турнири UFC 328, яъне дар ҳафтаи муҳорибаи Чимаев ва Стрикланд ҳамчунин пресс-конференсияи турнири Кохи Сафедро ташкил кунанд. Барои ҳамин дӯстон дар канали мо обуна шавед, то ин ки тарҷумаи тоҷикии ин пресс-конференсияҳоро якум шуда тамошо кунед. Чемпиони пешинаи вазни нимёнаи UFC Ҷек Дела Маддалена ният дорад ки зидди Ислам Махачев реванш гузаронад, агар ки дар муҳорибаи навбатии худ пирӯз шавад. Айни замон ҳамаи таваҷҷӯҳи ман дар Карлос Пратес аст, аммо охири ҳадафи ман ин реванш бо Махачев аст. Реванши мо дер мегузарад ё зуд, рости гап ин чиз маро хавотир намекунад, лекин ин ҳадафи асосии ман аст. Боз ба худ визв додан мехоҳам ва дидан мехоҳам ки оё ман худро хубтар карда ва ғолиб шуда метонам ё не, гуфтааст Маддалена. Ногуфта намонад ки аллакай рӯзҳои истироҳатӣ меомадагӣ, яъне шаби 2 ба 3 май дар муҳорибаи асосии турнири UFC Fight Night Ҷек Дела Маддаленаро муҳориба зидди Карлос Пратес интизор аст ки муҳорибаи онҳо ваъда медиҳад ки беҳтарин муҳориба шавад. Ана оиди Ислам Махачев бошад, пас ӯ шаби гузашта ба дигар ҷангвари топи вазни худ Иен Гери ҷавоб дода чунин суханҳо навишт: оиди осебҳои ман фикр накун, ман ҳама вақт омодаам, шартномаро интизорам, навиштааст Махачев. Хотиррасон мекунем ки Иен Гери Ислам Махачевро шоҳдухтар номид ва навишт ки ҳамаи мо туро интизорем ва чӣ гуна ки мебинем Махачев дар ин суханҳои ӯ чунин ҷавоб дод. Ва дӯстон, аз рӯи баъзе овозаҳо UFC дар болои ин муҳориба кор карда истодаанд, лекин ҳозирашда ин танҳо овоза аст. Дар ҳамин ҷо навори мо ба анҷом мерасад. Фикру ақидаҳотонро нависед, ҳатман дар канали мо обуна шавед. То боздид, хонободу сарбаланд бошед.